ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар ноҳияи Варзоб қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Варзоб. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва дар мана ҳамин ҷо хонаи фурӯшимон ҷойгир аст. 8 сотиқ замин мебошад ва 6 дар хона дорад. Бинои дуошонага. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ бинои дуошонага мебошад. Сарҳади хона аз мана ҳамин ҷо сар мешавад то мана ҳамин антенаи дӯстони азиз. Дар ин ҷо 2 ҳуҷра ошхона ва дар боло боз 4 ҳуҷраи дигар. Чӣ хеле ки мебинед ҳавли лаби дарёда ҷойгир аст. Бениҳоят табиати зебо, табиати форам дорад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин ҷо дуюм ҳуҷра. дар ин ҷо бошад ошхона. сабти якум ошхона ба анҷом расид, мебуроем ба дуюм ошхона. дуюм ошхона дӯстони азиз, ворид мешавем. дар ин ҷо сеюм, чорум ҳуҷра, ҳамом ва панҷум ҳуҷра. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. чорум ҳуҷра падъабой тайёр аст. дар ин ҷо як ҳамоми калон. панҷум ҳуҷра таъмир дорад. ва ин шашум ҳуҷраи истиқоматӣ падъабой тайёр аст ва алоҳида дарам дорад. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, 8 сотиқ замин мебошад, замини калон ва 6 дар хона дорад. баъзе хонаҳояш таъмир доранд, баъзе хонаҳояш падъабой тайёр мебошанд. хуби ин ҳавли дар он аст ки лаби дарёда ҷойгир аст, бениҳоят табиати форам дорад. дар ин ҷо ҳезумхона ва ин бошад ҳамом ва ҳоҷатхона. ҳезумхона мебошад дӯстони азиз, метавонед ба дигар намудхонаям табдил тиҳед, мисол кладовка. ҳамаи ҳамин дӯстони азиз дар замини ҳавлӣ дохил мебошад. ва дар ин ҷо ҳамом. нархи ҳавлӣ бошад 1,900,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чун ки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 8 сотиқ замин, 6 дар хона дар деҳаи Зимчӯрудӣ, ноҳияи Варзоб, лаби дарёда ҷойгир аст. марҳамат ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.